шаҳри Душанбе пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон дар солҳои охир зери татбиқи сиёсати созанда ва бунёдкоронаи ҳукумати мамлакат ба марҳилаи нави рушди устувор ворид гардидааст. имрӯз пойтахт ҳамчун маркази муҳими сиёсӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва иҷтимоии мамлакат бо суръати баланд рушд ёфта симои муосири шаҳрсозиро ба худ касб намудааст. дар доираи иҷрои барномаҳои давлатӣ ва нақшаҳои миёнамуҳлати рушди иҷтимоиву иқтисодӣ дар солҳои охир дар шаҳри Душанбе даҳо иншооти муҳими маъмурӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ сохта ба истифода дода шуданд. аз ҷумла роҳҳои нави автомобилгард, пулҳо, гузаргоҳҳои зеризаминӣ ва таҷдиди кӯчаю хиёбонҳои асосӣ шароити ҳаракати нақлиётро беҳтар намуда, инфрасохтори шаҳриро ба талаботи замони муосир мутобиқ гардонидааст. мо аслан аз он ифтихор дорем ки имрӯз пойтахти ватани мо, пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе ба яке аз шаҳрҳои зеботарини дунё табдил ёфтааст. ҳарчанд ки шаҳри мо ҷавон аст ва гуфта метавонем ки маҳз дар замони истиқлолият Душанбе пурра симои худро дигар кард, ҳам аз ҷиҳати сиёсӣ, ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ ва ҳам аз нигоҳи фарҳангӣ. мо имрӯз мебинем ки пойтахти Тоҷикистон ба майдони баргузории бисёр форумҳо ва нишастҳои байналмилалӣ табдил ёфтааст. аз тарафи дигар ҳамасола дар Душанбе ба шаҳри саноатӣ табдил ёфта истодааст, чунки имрӯз дар шаҳри Душанбе зиёда аз 800 корхонаҳои гуногун фаъолият доранд, ки барои рушди минбаъдӣ на танҳо худи шаҳри Душанбе, балки ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидат карда истодаанд. ва аз нигоҳи фарҳангӣ низ мо мебинем ки ҳамасола бахусус дар 10 солаи охир Душанбе тамоман симои хешро дигар кард. имрӯз ҳар як сокини шаҳри Душанбе худро дар шаҳри Душанбе пеш аз ҳама дар амнияти ҳар як шаҳрванди Душанбе имрӯз дар сатҳи олӣ таъмин карда шудааст ва барои шаҳрвандон ва меҳмонони шаҳри Душанбе имрӯз барои истироҳат, барои анҷом додани ҳар гуна чорабиниҳои фарҳангӣ тамоми шароитҳо мусоидат карда шудааст. ҳамасола дар шаҳри Душанбе майдончаҳои варзишӣ, марказҳои фароғатӣ, боғҳои нав бунёд шуда истодаанд ва имрӯз Душанбе ба яке аз шаҳрҳои ки пур аз гул табдил ёфтааст ва ҳамаи ин натиҷаи сиёсати албатта хиратмандонаи пешвои миллат ва натиҷаи ҷаҳду талошҳои раиси шаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ мебошад, ки пайваста барои ободу зебо шудани шаҳри Душанбе кӯшиш мекунанд ва ман боварии комил дорам ки дар ояндаи наздик Душанбе боз ҳам хурраму зеботар мегардад. бунёди биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, маҷмӯаҳои муосири зист ва маҳаллаҳои нав ба беҳтар гардидани шароити иҷтимоии аҳолӣ мусоидат намуда, ҳамзамон садҳо ҷойи нави корӣ фароҳам оварда шудааст. дар самти рушди иҷтимоӣ низ пешрафтҳои назаррас ба назар мерасанд. дар пойтахт сохтмону таҷдиди муассисаҳои таълимӣ аз ҷумла мактабҳо ва кӯдакистонҳо, инчунин беморхонаҳо ва марказҳои ташхисию табобатӣ идома дорад. таҷҳизондани муассисаҳои тандурустӣ бо техникаи муосири сатҳи хизматрасонии тиббиро баланд бардошта, дастрасии аҳолиро ба хизматрасониҳои босифат таъмин намудааст. Душанбе дар баробари ин ба маркази муҳими фарҳангӣ ва варзишӣ табдил ёфтааст. бунёди қасрҳои фарҳангӣ, толорҳои консертӣ, майдонҳои варзишӣ ва боғҳои истироҳатӣ барои фароғат ва рушди тарзи ҳаёти солим мусоидат намудааст. баргузории чорабиниҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ мавқеи пойтахтро дар арсаи минтақаву ҷаҳон боз ҳам тақвият мебахшад. дар маҷмӯъ дастовардҳои шаҳри Душанбе дар солҳои охир шаҳодати равшании татбиқи босамари сиёсати давлатӣ, рушди устувори шаҳрсозӣ ва иштироки фаъоли сокинон дар корҳои ободонӣ мебошад. имрӯз пойтахти Тоҷикистони соҳибистиқлол бо қадамҳои устувор ба сӯи ояндаи боз ҳам рушд ёфта зери роҳбарии раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба пеш меравад.